Як дӯсти азиза ба қаб кардам, ҳамин ҷа бисёр дӯсти гиромӣ, ки дар Тикток оғои Кошони соҳиб, ки шаво қатима бисёр чахчах мекуна дар лайфаш. Ҳамин лайф мекуна, аввалин ссылка ро ма дар рӯй мекуна, дохил ша. Ҳамин Кошони соҳиба дар ҳамин ҷа қапидему якдум масъаларо гуфтем, қатиш суҳбат кунем. Қати Кошони соҳиб, ки иҷа дорем, ҳоли мода оши бобигӣ рафта истодааст дар иҷа, оши тоҷикӣ. Аммо Кошони соҳиб, ина истар меем, аввал ҳамин хонаро мардум бибинанд. Ин ҳамин хонаҳое ки ҳастанд, ҳамин хонаҳои оддӣ, ки ҳамин рӯз чӣ қадар раҳоро, оғои Кошони соҳиб, омадему ҳамин ҳамаи ҷо ҳамин хона аст. Ҳамин, яъне ки дар иҷа ягон қаср дида намешавад, ягон хонаи нахел баланд, ошиёна, зебо, заборои баланд, ҳамин чизо дида нашид ҳамида. Хонаҳои оддӣ. Ҳамин бой, камбағал яхе. Як намуд, як ранг аст. Бале, ҳамин масъала да ман саҳар Тикток да гап задам, хостум дар инҷа гап занам ва фикри шуморо бигирем, ки ҳамин хитан дига қапидем. Хостем дига, фикри ман ҳамон чизе ки фикри худат баён кардӣ, ман ба фикри худат бисёр. Саҳар дидеста. Ин мардум ҳоли дар Тиктокҳои мо қадар обуна нестанд. Ира ягон ҷо дар хел монем, ки ҳози ҳози иҷа хел монем. Ина Кошони соҳиба хелтар монем. Дига мо ки стойка м надорем. Ина садои мо мия, мардум, садо. Иншолло, умедворам, ки садо мия. Ана бибинед, дӯстои азиз, ҳамин хонаое ки мебинед, ҳамин бой, камбағал, ҳакма озид кӯчаҳо да намегардам, нишон гуфтам, ҳамин ҳама як хел хона ҳаст, ҳама як хона ҳаст. Тракторист хати як миллионер бар ба бар дар инами хона зиндагӣ мекунад. Инами дар шояд як ном даре ки нишон додааст, аммо дар шояд ягон миллионер боша, инаи дари баргиш ай тракториста. Ҳамин мардум лайф даймака, ҳамин мардум зиндагиш бигем фарқ намекунад тракторист аз пулдор. Ҳамин масъала дар ҳамин рӯз суҳбат кардем камтар. Сабабе ки дуздӣ намешава, сабаби дуздӣ намешава, яъне ки дар иҷа иҷозат нест як миллионер хонаи қаср бисоза, як тракторист хонаи камбағал да бишина. Агар ки ҳамин ҷамъият ду одам хонаи қаср бисоза, сеюм, чорум одам баъд дуздӣ мекунад, ки то ки ӯ ҳам хонаи қаср бисоза. Ҳамин стандарт қапидагӣ аст. Фасади миллионер, ҳамин хонааш, камбағал дизайнаш як хел аст, ягон чизи зиёдтӣ, камӣ надорад. Занои тоҷики мо, мисол гирем, ял-ял мепӯшанд, трос. Ҳами кадоми камтар шуш пул меовад, се, чор трос, чаллао даст накардагӣ. Айфоно. Айфоно кӯчаҳо да мегарданд. Занои камбағал, мисол, надоштагӣ инсон каме бигем ҳавасманд мешава, инаиҷада пир мешава, қатишу ҷанг мекунад, ҷанҷол мекунад. Ё ки духтарое ки сахт краска мекунад, лак, миҷаву қошу нохуну дигар ҳамун танг торику мепӯшанд, ҳавасманд мекунанд дигар духтароро. Ҳамин чизҳо сабаб мешавад, оилаҳо ҷидо мешаванд. Яъне намоиштӣ сабаби ҷидошавии оилаҳо мешавад. Як инсон надора ҳамун шароита, ӯро занаш меяд, ҷанг мекунад, ҷанҷол мекунад. Ӯро занаш меяд, психикӣ талаб мекунад ӯ чиза, ки барои ман чи ба тилло нест, чи ба зани ӯ зур мепӯшам, ман безеб мепӯшам, ҳамин киртои ял-ял. Инҷа мебурой, зани бой ва зани тракторист як хел палто дорад. Мея, палтои лавш кашол рафта истоданд, косметика. Яъне ки дар Тоҷикистон дар таи як дом 15-та салони косметика аст. Дар инҷа дар шаҳр намеёвӣ, якта салони косметика намеёвӣ, фақат дар интернет заказ ка агар хоҳӣ. Бибин, яъне ки ҳамин инсонҳоро стабильный қапиданаш, якра бой, камбағал як ранг буданаш сабаби пешгирии дуздиҳо мешавад, сабаби вайроншавии оилаҳо мешавад. Яъне ки дуздира пеши раша мегирӣ, оилаҳо вайрон намешаванд. Стабильный бошанд, вайрон намешавад дигар оилаҳо. Оғои Кошонӣ, дар ҳамин қасол Мисол, ҳаминҷа гашти, ҳам фикру назари худат чи аст? Чаро дар мо ҳамин қишлоқҳои мо да як кас бой шавад, дар байни қишлоқ меяд ё ки як лави қишлоқда қаср месозад, барои дигар ҳама имконият дода мешавад, баъд инай камбағало ҳусути ӯро мехӯранд, мардикор мешаванд, дар ба дар мешаванд, кӯшиш мекунанд, ки ай ҷои пул дарёфт кунанд, биёянд, иноам хона бисозанда, рақобат кунанд. Чӣ ба мо данам хеле стабильность нест, ки мисол проекта ҳукумат бита, қишлоқа дизайнша ҳукумат бикаша? Қишлоқ инамуд намуд фасад мешавад, тамом. Ранги қишлоқ инам хеле зард мешавад ё ки ранги қишлоқ сафед мешавад, фасаду дурун хона, ҳаҷми хона, высота, ширина бояд аз камбағалам, аз трактористам проекташ як хел бошад. Ҷиҳози дуруни хонам бояд аз камбағалам бояд як хел бошад. Чӣ ба ҳамин чизоро мо намегирему? Танзими мо фақат нами сари тӯй, сари мактаби талаба либоси якхела кунем. Ҳақайрозна бегуноҳ инсон ош пухтесабуд, ахсазад. Чӣ ба ҳамин чизо мешавад? Чӣ ба инаму танзимо намегиранд ино? Чӣ фикр дорӣ худат? Астанаев, тақрибан як сол мешавад, ки дар инҷо қарор дорам, дар Олмон. Як сол. Як сол қарор дорам. Ман мебинам, ки ягона чизе ки ҳаст, ин мардум, яъне, побанд қонун аст. Қонун аст, чизе ки қонун, побанди қонун аст. Мо, мутаассифона, интор нест. Касе сум дорад, касе қудрат дорад. Яъне қонуни мо инсонро ба пулаш нигоҳ карда ҳаракат мекунад. Бале, ҳар кас ба тавони, ба пули худаш, ба чизи худаш, ба ҳамон қудрати худаш зиндагӣ мекунад. Баробар нест, масовӣ нест дар мо. Пас ин танзим болои мактаб, талабаи мактаб чӣ дар кор аст? Она эҷод мушкиле не, аз замин халқ меша. Баробарӣ ки набуд, дига аз хурд то бузург дига ҳамин садама мебинам. Чи ино танзима ба пулдоро гирифта наметавонанд, ки пулдор набояд хонаи қаср бисозӣ? Чаро мо қишлоқомон дизайн надорем? Инеҷа мо меем, мегардем. Мисол гирем, шумо ки нав омадем, ма 9 солиса тамоми Аврупоро солона садҳо мулоқотҳо дорам, мегардам, бисёри бад мегардам. Қонуни шаҳрдорӣ бояд куллаша дар назар Ина ки мегирад. тасмим бигирад? Ҳамирам президент бояд имзо кунад ё ки худи шаҳрдор, ё ки худи ҳамон инсонҳое ки ё хусусан дар конститутсия як қонуни ҳамин шаҳрсозӣ бояд қабул кунанд, ки бе дизайн, бе иҷозат, бе ҳамун бигем ки чизи ҳукумат, кадоми чизи зиёдтӣ бояд худаш ғишт намонад, як ғишт. Ина иҷа намемонад. Ҳеҷ намемонад. Як ғишт бе проект, бе иҷозат мондан, яъне ки ҷарима дорад ё ки намедонам, чиз дигар дорад. Дар Тоҷикистон меян, хонара месозанд, қасра, баъд мераванд, пула метан, документ мекунанд. О, бо агар, яъне, як чи аз даст додӣ, бо мебиён, бо чапаш мекунанд. Бо агар ман пула зиёдтар битам, бо мара чапа мекунам, бо ту месозӣ. Одам як замин се нафарда, чор нафарда мефурӯшанд дар Тоҷикистон. Ҳозир як дӯст гуфт, ки дар як хеш табораш аз Душанбе хона гирифтааст, ҳамун хона дар се одам фурӯхта гирифтааст. Мегӯянд, ки дар Душанбе ту агар таға надошта бошӣ, одами боварӣ надошта бошӣ, яъне харидани хона дигар худи уровни правительства да мошенникӣ рафта истодааст да хонасозӣ. Яъне як хонаро дар чор нафарам фурӯхтаистанд, дар се нафарам фурӯхтаистанд, ҳеҷ ба пула бигиранда. Яъне мегӯянд, ки ҳамин барои хона гирифтан дар Душанбе бояд таға дошта бошӣ, ки ӯ тағат гарантия битаи хона айта аст. Барои пула метӣ, 30 000, 40 000, 50 000 доллара метива, бояд бо гарантия дошта бошӣ, ки ҳамин хона тида фурӯхтагӣ аст, тамом дигар. Яъне ту намесӯзӣ, отвечать мекуна ҳамун тағат, ки айта аст. Ина мегӯям фасод. Ина мегӯям фасод. Ин ҳаме аст, дӯстои азизам. Дар ҳамин масъала ман саҳар бисёр гап задам, ки бибинед, яке вайроншавии оилаҳо сабаби худнамоиш додани мардум мешавад. Яъне оилаҳо вайрон мешавад, вақте мисол зани ма, ман як инсоне ҳастам, ки мисол шароитам, яке ӯ пули зиёд дорад, ӯ бисёр валвал мехарад дар магазинҳои ҳамин Аврупо. Кадоме ки дур омада боша, намедонам, агар омадагӣ боше, ман бисёр хай ҳастам ҳамиҷода, дар гуногун кишварҳо мерам, чизе харидорӣ мекунам барои хидмат. Сезонда се чор намуди нави модда мешава, модда се чор намуд, ки тамоми ширкатҳо аз ҳамун подобие ҳамун карда медузанда, дар магазинҳо, бигем, савдо мешавад. Яъне ки аз Хитой яляли зиёдтӣ намеорад. Духтарҳош бисёр косметика, қошчиндан, мӯйсар краска кардан, причёска кардан, иҷора калон кардану товондан, ҳамин чиза намекунад. Барои чӣ? Барое ки агар як духтари кора кунад, як мард айраҳ мезанад. Вақти мард айраҳ зад, хонаш вайрон мешавад. Хона ки вайрон шид, зан мерава, бо анаму кора давом мекунад. Яъне ҳамин чизоро пеши раша гирифтан, ин бояд аввал намедонам чӣ низом дар чӣ хел низом созӣ, ки ҳамин чиза пеши раша мегирӣ. Нами кӯча биромада, мисол, як зани, як духтари одаме ки падараш дора, ҳамун тиллои ғадора харидагӣ аст, то почоша тилло кардагӣ, гардано тилло, кӯчада мегардад. Ҳамин чӣ хел кини ки ҳамиёра пеш чӣ ба ина ё намекунад? Тракторист тоиликаш 3,5 ҳазор, 3000 евро аст, ки тракторист тоиликша дар 30 нафари Тоҷикистон, як тракторист тоиликша 30 нафари Тоҷикистон дабутӣ мешавад. Аммо ба 3000 евро ҳамун тракторист ҳамун зиндагиеро дорад, ки як инсон компанияи Мерседес дорад, шояд ин ҳамиҷа зиндагӣ кунад, номаълум аст. Раиси компанияи Мерседес шояд ин ҳамиҷа зиндагӣ кунад, ҳеҷ ка намедона ӯро. Яъне фарқ намекунӣ дар кӯча тракторист аз миллионер. Чӣ низом бояд кард, оқои Кошонӣ, аз нигоҳи худо чӣ низом бояд биёяд ки Ну, аз диди ман, Астанаев як низоми ҷадид биёяд, ҳамин низоме ки айни ҳол аст. Қонунҳои маҷбурӣ шава ё ки қонунҳои ихтиёрӣ шава? Қонунҳои мардумӣ, қонунҳо буд, яъне яъне маҷбурӣ наметавонӣ ту сари мардум чиз таъмин кунӣ. Агар манфиати мардум дар ӯ, яъне, дида мешавад, ҳатман пиёда мешавад. Чизе ҳаст, ки ҳамуро мо метавонем бибинда. Мисол мегирем, як қонуна мо мегирем, як қонуна мемонем, як сумдор мега, ки мада қонун ту маъқул нест. Албатта, ки дар ҷомеа сумдора бигем, ки овозаш болотар аст аз ӯе ки як инсоне ки бигем як донишманда. Як донишманд, албатта, пулёв мешавад, ӯро овозаш, ӯро чиш болотар аст, ки аз ине ки бигем як одами оддие, ки манфиати ӯ дар ҷомеа камтар аст. Мисол, ҳозир и гапе ки мо мегӯем, и гап дар одамои оддӣ бисёр, бигем, ки хуш меояд, аммо одамое ки ҳамун доранд, доранда ҳастанд, ба овози и гапҳо хуш намеояд. Мегӯяд: «Ту чӣ кор дорӣ дар зиндагии ма?» Аммо ӯ намедонад, ки зиндагии ӯ боиси вайроншавии ҷомеа шида истодааст. Яъне ки вазми всё равно доранда дар ҷомеа боло аст. Ӯ манфиати худша дар ӯ манфиати худша мегирад. Ҳамин маҷбурӣ карда мешавад ё намедонам, як чӣ кор карда ҳамира пеши раша мо метавонем ки бигирем? Ҳамин масъалаҳоро чӣ хел мо метавонем ҳамира як И тамоми ниҳодҳои ҳукуматӣ, чи аз маориф, вазорати маориф, вазорати дохила, тамоми чизо бод аз нав куллиги бод низом ки ҳаст, низом буд ки Низом аз нав кардем, фарз кардем, аммо ҷомеа да ҳамира таблиғша мо чӣ хел метавонем ки бирасонем ки Ҷомеа мефаҳмад, ҷомеа ҳушёра, ҷомеа мефаҳмад, кулли чиз мефаҳмад, ҳама чиза мефаҳмад. Як чиз аст, ҳозир live ҳастам, бугу live да баъди live додан. И телефон вайфай дора, дар пешиш мона. Ма и телефон вайфай додагим. Бибин, оғои Кошонӣ, вақте ки мисол гирем, тамоми низом иваз шид ва ӯ инсоное ки хеле ял-ялда омӯхта шидагӣ ҳастанд, қасрда омӯхта шидагӣ ҳастанд ва ӯ намехоҳанд дизайни ҳаёти ӯ дизайни як ҳаёти тракторист бошад, мисли инаи бале, ӯ намехоҳанд. Ӯро бояд чӣ кор кунӣ? Маҷбур кунӣ ӯро? Ва албатта, ки ӯ таъсири баланд доранд дар ҷомеа. Вақти инсонҳои доранда, ба ақл, ба фикр, бизнесмен, дигар инсонҳо, ӯ албатта як, бигем, ки таъсири боло дорад. Ӯ ҷомеасоз ӯ ҳастанд, аслан бигирем, яъне бо ӯ якҷоягӣ мо метавонем ҷомеаро бисозем. Дигар имрӯзам дора, ҳамин Эмомалӣ ҳамира нишон медиҳад, ки қувваш намераса баъзе чизҳо, барое ки аксари экономикаи ҷомеаро як тиҷор мебара, як доранда мебара. Мисол гирем, як доранда ҳазор, 20,000 нафарро нон дода истодааст. Яъне ҳамаиро Эмомалӣ нон дода наметавонад. Ба ҳар ҳол, мо мебинем, дар Эмомалӣ менависанд асосгузор сулҳу ваҳдат, пешво, ба ташаббусу шид, ки Эмомалӣ худшам медонад, ки ҷомеада таъсирбахш инсонҳои баақл, басавод, инсонҳои доранда, инсонҳои корчалон аст. Ва корчалоно, яъне дар Ӯ ҳаёте ки имрӯз доранд, ӯро чӣ хел мо метавонем иваз кунем? Чӣ хел қатъи договор мекунем, маслиҳат мекунем, маҷбур мекунем, мефаҳмонемаш, ё ки барои ӯро як алоҳида ҷо месозем, ки дигар ҳамон закрытый зона, ки ҳамонҷо чӣ кер мекунӣ бикунӣ, дар мардуми хеле намоиш натӣ, хеле мардума вайрон накар. Мисол, салон красота ро маҳкам мекунем, ита бугӯи духтарои хушрӯ мекардаги баъд мебинад тура ва намефаҳмем. Мисол гирем, чӣ тарз мешавад ки ва чӣ вақта мегирад, ки ҳамин ҷомеара ҳамин стабильный кардан дада? Мисол, фарқ накунӣ, ки ин одам тракторист аст, ин одам, намедонам, раис аст, ин одам муаллим аст, ин одам ҳамира, ҳамин стабильный як хел уровень хамонда раскош накунада. Чӣ барнома гирифта мешавад дар сари ин мардум? Ин мисле ки насл ба насл аз боло ба поин рафт, ҳамин хел насл ба насл ҳамин чӯб шуду, яъне дӯз шуду, ғорат, яъне бо насл ба насл боз яъне ба тартиби дуруст. Имрӯз бибин, оғои Кошонӣ, барои баҳо гирифтан дар мактаб, яъне ки рақобат аст да. Касе пул метаҳад, касе, бигем, хизмат мекунад. Баъзе инсонҳое ки дигар ин шароита надорад, тани худша метаҳад. Ҳаст ҳамин хел ҳолатҳо, ки ба тани худаш экзамен мегирад, дигар вариант надорад. Ӯ иш дора, иш дора, ина надора, ира меораниш, мегӯянд, ки хай, чӣ кор кунем, хай, биё қатими яшав, хоб ку, мо масъалата ҳал мекунем. Яъне ки ҷомеа ба фасод рафтагиш ҳамин разнообразный будани ҷомеа аст, ки барои пулдор ҳамаи чи иҷозат аст, барои як одами надоштагӣ ӯ наметонад. Анамин чиз аст, ки мо мегӯем Эмомалӣ Раҳмон, оғои Кушонӣ, мора ҳоли одамо мегӯянд, ки шуморо Эмомалӣ Раҳмон аз ватан берун кард ва гуногун фикрҳо доранд. Лекин ман мегӯм, ки як ҷаҳон ташаккур ба Эмомалӣ Раҳмонда, ки инеми сиёсата гирифт, моро берун кард. Барои чӣ? Як университети ватансозӣ мо омӯхтем, як мактабе, ки ватана чӣ бисозӣ, камбудии ватан дар куҷо ҳаст, чаро мо дар ин аҳвол рӯз то рӯз омадем задем. Мо иро аз ҷаҳон омӯхтем, шаҳрсозиро омӯхтем, ватансозиро омӯхтем, инсонсозиро. Аз ҳама муҳимаш, мо аз дунё, бигем, ки омӯхтем, гаштем, дидем, омӯхтем, рақобат кардем, гуногун конференсияҳо, мулоқотҳо, гуногун шаҳрдорҳо, гуногун сиёсатмадорҳо қатъи, гуногун, бигем, ки ҳамин созандаҳои ҳамин давлатҳо қатъи, ки вақте мулоқот мекардем, мо аз онҳо чизе гирифтем барои сохтан ва онҳо чизе доданд барои мо. Гуфтанд, ки ватансозӣ, ояндасозӣ чӣ хеле аст, яъне чӣ бояд кард. Барои ҳамун Эмомалида ҳанамишда мегӯм, ки ман мегӯм, ки ташаккур, ки агар ту моро мемондӣ дар ҳамун ватан, мо тақлид ба Жириновский мекардем, мо тақлид ба як сиёсатмадори дигар мекардем, мо тақлид. Имрӯз сиёсатҳои дохили Тоҷикистон ё инсонҳое, ки нав дар сиёсати Тоҷикистон ки қадам мемонанд, сиёсати тақлидӣ аст. Ӯ баъзеш Жириновскийро тақлид мекунад, баъзеш Путина тақлид мекунад, баъзеш Эмомалиро тақлид мекунад. Тақлидкор ҳастанд, ӯ сиёсатмадор не, ӯ тақлидкор ҳастанд. Аммо мо танқидкор ҳастем, мо тақлидкор нестем. Мо камбудиро танқид мекунем ва пешниҳоди, яъне ки ин фикрҳои мо барои сохтани ояндаи ҷомеа аст. Албатта, ки ҷомеаи навора мебинанд ва худошон тасаввур мекунанд, ки яъне мо бояд бой аз камбағал фарқ накунанд, зиндагӣ стабильный бошад. Бозорҳои дохили Тоҷикистон, либосаи дохили Тоҷикистон набояд дарвозаш ҳуй бошаву Хитой фақат ялялак бичаспона буфурӯша дар мову и дигар мардум ялялака бихарана ва баъзе дигарш харида натонанд, дода шаванд, баъд дигар ватана вайрон кунем, баъд духтаро ба фоҳишагӣ бираванд, духтаро, бачаҳо ба дуздӣ бираванд, бачаҳо ба мардикорӣ, ғуломӣ бираванд. Оғои Кошонӣ, 90 фоизи ҷавонои Тоҷикистон аз пушти ҳаваси мошинхарӣ ғулом шудагианд. Ҳамида боварӣ дорӣ худа? Ман мегӯм, ки 90 фоизи ҷавони тоҷикистони мо хотири харидани мошин ғулом шудагӣ ҳастанд. Як ин чиз одат мешавад. Ҷон ширинаш аз даст дода. Мебини худ расонаҳо дар тӯли як сол зиёд аз 1000 хеле Эмомалӣ тасдиқ кард, ки зиёда аз 100 ҷасад мо меорем. Бибинед, як чиз аст: аввал як бор ҳаваскор мешавӣ, дуюм бор одат мекунӣ, сеюм бор, яъне ки гуфтиам поляко ки ставе мешавӣ, ставиш яъне доимӣ, дигар доимӣ ғулом мешавӣ. Аввал ту мехоҳӣ, ки бирам 2 сол кор кунам, биём мошин бигирам, баъд аз он мегӯӣ, биё бирам як сол дига кор кунам, биём зан бигирам. Зана ки гирифти, гудак мешавам, мегӯӣ, я бирам як сол дига кор кунам, биём гудак ма я тӯй кунам, суннатӣ кунам. Баъд як сол дига мегӯӣ, кор кунам, гудак ма мактаб барам, баъд уже либоси мактаб, дигар зиндагӣ бо зан, дигар ҳамин қатъи, яъне ки ҳаёт абадулабад бигем дар ғуломӣ меравад. Занҷир дар занҷир ғуломӣ дар гардан. Оғои Кошонӣ дар Тикток ҳам бисёр механдад, доим хандида места. Яъне ҳамин чиз аст, мо бояд пеши раҳи ин чиза бояд бигирем. Ба кадом тарз мардум, яъне ки бояд шумо ҳам фикру назари худтона бинависед. На ҳамаи мардум Тоҷикистони мо барои шикам сер кардан рафта мардикорӣ мекунанд. Албатта ки аввал ҳаваскорӣ мекунанд, баъд мардикорӣ мешаванд, баъд ғулом мешаванд, мераванд. Чӣ фикр назар дорӣ, оғои Кошонӣ? Ами лайф дар ихтиёрат ку, мардум да инами имрӯз ами чизе ки мегӯй, ами наздикша ҳамаи гапта дилта бугӯ. Билагон, бидрагон. Билагон бугӯ, лайкам за, ҷигарта чӣ мегуфтем? Дар ҷигарат мало. Ҷигарта мало мега, биза лайка ва Тикток дам обуна шавен. Мо шабона ҳар шаб қатъи оғои Кошонӣ ҳар шаб қариб обуна шед, обуна шед, нашр бахш кунед, дига дӯсто, фаҳмиде. Бале, Тикток дорем, аз ма ки мо аз Танаев аст, аз оғои Кошонӣ, Кошонӣ соҳиб обуна шен. Мо ҳар шаб як масъалаи ҳамун Тоҷикистонда, як масъалаи доғда мо суҳбат мекунем, чӣ бояд кард, ҳалли масъалаша. Мо бештар аз суҳбати мо, агар як ҳукумати солим бошад, барои худаш як идея мегирад, як ояндасозӣ мекунад. Шумо бо мо ҳамроҳ бошед. Шумо ҳамроҳ бошед дар, бигем, Тикток. Дар Тикток, дар Ютуб. Оле феълан дар Тикток рафтааст. Дар Ютуб рафтааст. Анами Ютуби канали Ходими халқ аст. Инҷа мардума дигар ҳамун чӣ дар дилат дорӣ, бугӯ. Бена, аз ҳамин дарича шуморо ба ҳамин соли нав, соли ҷадид ман табрик мегӯм. Дигар соли нав, соли ҷадид, фикри нав, барномаҳои нав, муваффақият бар коллагитон. Дӯста дорем дигар, ҳамватанони азиз. Оғои Кошонӣ соҳиб аст. Имрӯз бигем ки як ба қаб кардан мондем, як барномада иам омадааст бародара. Мо гуфтем, як қатъи Кошонӣ соҳиб ай пеш қатъи шумо гап занем. Албатта, ояндасозӣ ва бигем ки ватансозӣ, ин барномаҳо, бигем ки бисёр ҳаст. Ва бозам бори дигар мегӯм, ки ба ҳамун ташаббуси Эмомалӣ Раҳмон, ба ташаббуси Эмомалӣ Раҳмон, ки моро аз ватан берун кард, мо аз сиёсати тақлидкорӣ биромадем. Дигар мо дигар тақлид намекунем каси дигара, мо реал, реал месозем, реал дидем ва реал ояндара барои мардума ҷорӣ мекунем, ки кӯшиш мекунем, ки ҷомеаро стабильный кунем зиндагиша. Барномаҳои ҷадиди мо оғоз. Барномаҳои ҷадиди мо оғоз меёбад ва ватансозӣ. Дигар мардум ихтиёр доред, ки дигар кира дар ватан мебинед шумо, кира дар ватан, яъне ватан оянда раҳбари худтона кира мебинед, ин муҳим нест. Ман даъвоям надорам, ки ман раҳбари шумо ҷам дар болотон, аммо бо мо бипайвандед. Нами оғои Кошонӣ рӯзи рӯз механдад. Ва бо мо бипайвандем на, бигем, канали Ходими халқ. Ва бигем ки худо хоҳа, ба вақти замонаш, ба муруруш, вақте ки миллат қабул кардира, ман худам аз пеши худам намегӯм, вақти миллат ира қабул кард, рӯзе ин чиз як партияи сиёсии ходими халқ, хизматгори мардум мебошанд. Бале, рӯзе агар миллат ира қабул кард, ин ном, ин бренд ба як партияи сиёсии ходими халқ дар ватан, бигем ки кори худша шурӯъ мекунад. Аммо ҳозир боша, и танҳо бренди як хидм аст, як бренди канал, канали Ходими халқ, бигем ки як бародари шумо, ки Аз ватансозӣ, ояндасозӣ ва мушкилоти имрӯзаи ҷомеа дар ҳамиҷа ман бештар вақт ҳарф мезанам. Бифармо, оғои Кошонӣ, дигар анҷомаш мегӯй ҳарчи. Не, дигар муваффақият бар куллаги ҳамватанони азиз. Дигар чӣ, дигар чӣ гуфтанӣ дорем? Гуфтанӣ гуфтем дигар. Инами инсон оғои Кошонӣ соҳиб аст. Ирам ҳами Эмомалӣ ҳамирам сир кардааст. Ҳичи гуноҳ кардааст, намедонам. Гуноҳ ирама намедонам, чӣ гуноҳ кардааст. Инамирам, яъне ки ҷудосозӣ, умуман бигем, минтақабозӣ, районбозӣ, аммабозӣ, холабозӣ, тағабозӣ, ҷиянбозӣ, қабилабозӣ, бигем ки ҳамин чизо ва боис ва рӯзе ҳамин чизо боис шид, ки то имрӯза мо омадем, расидем. Ҳамин гуфтум ку, яке аз қабилабозӣ, яке аз хонасозӣ, яке аз ялялбозӣ, тиллои трос кардан, бриллиант харидан, дар кӯчаҳо намоиш додан ва духтарҳое ки барои худшон бисёр зебоиҳои зиёд кардан, ки ӯ имкон дар як одами дигар нест, вайроншавии оилаҳо. Мо дигар ин чизоро ҳамашаку аз як лав омӯхтем. Хай, водор моро сохтанд, ки мо бояд шамшери худ аз ғулуф бикашем, қатъи алам кунем. Худи Эмомалӣ ираку, худи Эмомалӣ барои мо маҷбур кард, ки мо аз пай, аз қиссаи, аз замон пай ҳамин кор шавем, ҳамира биомӯзем ва имрӯз омӯхтем ва барои шумо мерасонем. Боқӣ, ҳамватанои азиз, саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Бале, мо ҳам як барномаи дига дар инҷа дорем, баъд як ошхӯрии дигаам дорем, аз тани шумо ҳаматон мехӯрем қадри имкон. Зинда бош, ҳамватанам, худо нигаҳбонтон. Ира қатъ кунем ака, ина.